озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани Азизи ман ки соли дуюм аст бо ташаббуси милладӯстонаю фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи баланд ва ниҳоят бо шукӯҳ дар тамоми гӯшаву канори мамлакат баргузор мегардад ба ҳадафҳои накӯи хеш ноил гардида истодааст. озмуни ҷумҳуриявии мазкур барои дарёфти соҳибистеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, эҷоди мусиқиҳои нав, таълифи ашъори баландғояи ватандӯстона, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бунёди давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати ниёгон равона гардидааст. саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бунёди давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати ниёгон равона гардидааст. ҳамчунин тарғиби санъати асил, боз ҳам ғанитар гардонидани фазои маънавии ҷомеаи муосир, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ ва таҳкими унсури дунявии фарҳанги миллии тоҷик аз ҳадафҳои наҷиби он аст. Каримҷон Ҳасанов худро хеле хушбахт мешуморад ки соли равон дар номинатсияи навозандагии озмуни мазкур ширкат варзида дар даври ниҳоии он сазовори мақоми аввал гардид. ӯ аз он меболад ки имрӯз дар сатҳи роҳбарияти олии мамлакат ба рушди санъату фарҳанги миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мешавад ва маҳсули ҳунари воло ҳамеша дар мадди назар асту қадршиносӣ мегардад. воқеан ҳам, мегӯяд ӯ, шоистаи тавсифу ифтихор ва сипосгузорӣ аст ки ба эҳёву рушди ҳунари анъанаҳои миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон худ бевосита дастур медиҳанд ва амалҳои накӯе дар ин самт сурат мегиранд. шавқу ҳаваси навозандагӣ дар вуҷуди Каримҷон Ҳасанов ҳанӯз аз овони хурдсолӣ маво гирифта буд. ӯ бештар ба навозиши сози мусиқии ғижак шуғл меварзид, зеро мафтуни садои рӯҳнавозу дилнишини он гардида буд. нозукиҳои ҳунари навозандагиро аз устодаш Алиҷон Иброҳимов омӯхтааст. ӯ аз овони наврасӣ бо устоди ҳунариаш пайваста пайи омӯзиш буд. муҳити созгори хонадон ва мусоидати волидайн ба сайқали ҳунари ин ҷавони соҳибистеъдод мусоидат кард. дар хонавода ба майлу маҳорати фарзанд эҳтиром гузошта, барояш имкон фароҳам оварданд то аз пайи такмили ҳунар бошад. падару модараш имрӯз хушҳоланд ки фарзанди ҳунармандашон дар чунин як озмуни бонуфузи сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат варзидаву ғолибият ба даст овардааст. каримҷон ҳанӯз ҳам пайи такмили сайқали ҳунару маҳорати хеш аст. ӯ ҳамчун донишҷӯи фаъолу соҳибҳунар дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Саторов назди ҳамдарсону устодон соҳибэҳтиром аст. устодон аз чунин шогирди бо маҳорати хеш мефахранд ва аз ӯ умедҳои зиёде доранд. онҳо дастоварди шогирди хешро комёбии худ низ медонанд, зеро натиҷаи заҳматҳояшон аст ки айни замон самар дода истодааст. Каримҷон Ҳасанов яке аз донишҷӯи лаёқатманди консерватория ба ҳисоб меравад. бо сози ғиҷак тавонист ки мавқеи худашро дар байни насли ҷавон як мавқеи хусаро пайдо кунад. ғолибияте ки он дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани Азизи ман ба даст овард асосии ҳамин гуфтаҳо аст. дар номинатсияи навозандагии сонатӣ Каримҷон ҳам дар даври ноҳиявию шаҳрӣ ман то вилоятӣ бо асарҳои гуногуни асарҳои силсилавӣ тавонист ки ба ҳамин сатҳи баланд омада расад. ва ҳайати ҳакамон низ маҳорати баланди навозандагии Каримҷонро дида ба он кас сазовори ҷои аввалро насиб донистанд. асаре ки дар давраи ҷумҳуриявӣ иҷро кард асари чорқисма буд ки аз қисмҳои шаҳду даромаду равонаву
умуман 4 зарбу фарқ иборат буд. ин як услуби хоси умуман навозандагони касбӣ аст ки дар ин ё он соз онҳо метавонанд ки маҳорати худро на тавассути як асар балки якчанд асарҳоро пайҳам навозанд. вақте ки ин асарро пешниҳод кард аз ҷониби аҳли толур хеле хуб пазируфта шуд. Каримҷон аз зумраи чунин донишҷӯёне аст ки нисбати худ бисёр серталаб аст, ҳама вақт дар ҷустуҷӯ аст, шабу рӯз меҳнат мекунад, кор мекунад. натиҷаи кори ӯ дар ин озмун бисёр ҳам баланд буд. ҳар номинатсияи озмун дорои талаботи махсуси касбӣ буда, зимни иҷрою таълифи асари мусиқӣ, шеър, суруд ва оҳанг аз ҷониби ҳакамон ҳамаи нозукиҳои тахассусӣ ба инобат гирифта шуд. аз ин рӯ иштирок ва ғолибият дар озмун нишони завқи баланд ва маҳорати волои Каримҷон Ҳасанов аст. озмуни Тоҷикистон Ватани азизи ман ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни пурифтихору муқаддаси миллӣ сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарпарастии бевоситаи пешвои муаззами миллат миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа баргузор гардид, ба ҳар як ғолиби он тақдими диплом ва мукофотҳои пулии ҳаҷман калонро пешбинӣ мекард. чунин таваҷҷӯҳ ва ҳавасмандгардонӣ боиси рӯҳбаландии ҳунармандон ва сайқалу ҳунари маҳорати онҳо хоҳад буд. ин ҳақиқатро Каримҷон Ҳасанов низ бо болидахотирӣ иброз медорад.